салом алейкум аз шаҳри левакан мардуми шариф Ториксон. дар экран Муҳаммадҷон Кабиров, як решаи ҳароми Муҳиддини Кабирӣ. Муҳаммадҷон, ту мара хушвақт мешинасӣ. 2 сол пеш мо гап зада будем, но ту нодам, номард сухан карда будӣ ки Исоқ Офаиб агар як борига Муҳиддини Кабирира политика криса мегӯй, ҷавоб медӣ, нобуд мешавад. Чхел ки ҳозир хоҳари Лайлоро угрожат киси ки агар як борига мебурой гап мезанӣ, поли худ нобуд мешавад. Ки медонад аги ҷоя хоҳари Лайло? охирон боре ки биромадӣ гап задӣ Муҳаммадҷон барои коррупсия, баъд Радиои Озодиро мондӣ ва сагбори ҷакиди ранги Муҳиддини Кабирӣ. Муҳаммадҷон, ай 2015 шумо сагбори ҷакидеси, ҳукумата зинокор гуфтеси, коррупсионер гуфтеси. Но мо дидем, шунавидем ки будай коррупсионер, ки будай зинокор. хоҳари Лайло янгаи худат биромад ҳақиқата гап зад ки фарзандои Муҳиддини Кабирӣ зинокоранд ва Муҳиддини Кабирӣ худат коррупсионери. 2 сол пеш Муҳаммадҷон ман гуфта будам ки як бизнеси ки 8 бизнес дорад Муҳиддини Кабирӣ, як бизнесаш 4-5 миллион евро месад. Лекин мара ҳеч ка бовар накард. ай даҳни келими худаш мо шунавидем. ман ҳақиқата гап мезанам мардуми шариф Ториксон. ман просто так ранги Муҳаммад Иқбол Ҳусейн Ашур намебурам сагвори биҷакам. чизе ки ман медонам биромада гап задесам ва ҳар як суханам ҷавоб медам. мардуми шариф Ториксон, Муҳаммадҷон, оё рост мегӯяд хоҳари Лайло ки фарзанди Кабирӣ зинокорай? ҳамат хапен ҳақиқатай метарсем. вот ки будай ба ном мухолифи тоҷик зинокора коррупсионер ки будай? чӣ ба намебурай гап занӣ? чӣ ба намемонай хоҳари Лайло ҳақиқата бурай гап зана? чӣ ба як хона $120,000 харидем тамом? ман гуфта будамш ки бибуро гап зан, миллионо евро талаб мекунем ай Муҳиддини Кабирӣ. ман намедонам яки ҷоя ҳозир ба фикри ман зинда нест. Муҳаммадҷон Кабиров, ранги хук шудаӣ, ранги падар шудагӣ, калараби 2 сол пеш тарӣ набудӣ, балабол